дар шаҳри Турсунзода бахшида ба эълон шудани соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва чорабинии фарҳангию фароғатӣ ба нақша гирифта шуда ҳафтае як маротиба гузаронида мешавад. Бояд гуфт ки кормандони ташкилоту корхона, сокинони ҷамоату деҳот дар озмун ҳунарҳои миллии худро ба намоиш гузошта аз тарафи аъзоёни ҳакамон баҳогузорӣ карда мешавад. Ин навбат озмуни шоми Турсунзода ва намоиши ҳунарҳои мардумӣ дар боғи истироҳатии фароғатии баҳори Истиқлол назди муҷассамаи модар ва чойхонаи Ваҳдат аз ҷониби кормандони шабакаҳои барқ ва кумитаи заминсозии шаҳри Турсунзода баргузор гардид. аз ҷониби асосгузори сулҳ ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2018 ҳамчун соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон кардаанд. тибқи супориши мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри Турсунзода мо тасмим гирифтем ки имрӯз дар боғи фароғатии истиқлоли шаҳри Турсунзода чунин чорабиниро баргузор намоем. мо кормандони шабакаҳои барқ Турсунзода дар оянда ҳаракат мекунем ки чунин чорабиниҳоро зиёдтару бо баландтар баргузор намоем. иштирокчиёни озмун ва кормандони корхонаву ташкилот дар ин ҷо ҳунарҳои миллии дузандагӣ, оҳангарӣ, табақтарӯшӣ, сандуқсозӣ ва ғайраҳоро ба намоиш гузошта пешкаши аъзоёни ҳакамон гардониданд. Бояд гуфт ки кормандони шабакаҳои барқи шаҳри Турсунзода дар баробари таъмин намудани қувваи барқ ба аҳолӣ боз ба ҳунармандӣ машғул ҳастанд. аъзои ҳакамонро ки мутахассисони варзида, собиқадорон, нафарони рӯзгордида ва дорои қобилияти баланди касбӣ дошта интихоб гардиданд, ба ҳунарнамоии кормандон баҳои хуб доданд. озмуну чорабиниҳои фарҳангию фароғатӣ дар дигар ҷамоату шаҳраку деҳоти шаҳри Турсунзода идома дорад.